кумитаи забон ва истилоҳоти тоҷикистон аз мақомот хостааст барои пайдо кардани соҳибкороне ки бо навиштаҷоти биги дега либос ворид мекунанд кӯмак намояд. масъулони кумита ин навиштаҷот дар пироҳанҳои тобистонаи мардонро таҳқиромез ва мухолифи қонун донистанд. Саудатшоҳ Матрубиён, муовини раиси кумитаи забон ва истилоҳот, рӯзи 5 июн дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, дар ин бора ба Оҷонсии Тоҷик Стандарт ҳам нома фиристоданд, зеро тамғагузорӣ ба молу маҳсулотро ин ниҳод назорат мекунад. ҳамсоҳбати мо гуфт, баъзе соҳибкорон барои рушди тиҷорат ва даромад чунин либосҳоро ворид мекунанд, аммо намедонанд ки корашон қонуншиканӣ аст. Матрубиён гуфт, худи ӯ ҳам чунин пироҳанҳоро дар бозор дидааст ва мегӯяд, ин жаргони зишт аст ки дар байни ҷавонон истифода мешавад. биги дега ибораест ки як сол боз миёни ҷавонони тоҷик мӯд шуда маънои он гуногун шарҳ дода мешавад. баъзеҳо ба ин боваранд ки ибора баъд аз шадид шудани қонуни танзим ки гузоштани дегҳои зиёдро дар маросими тӯи мотам манъ мекунад ба мӯд даромад. қисми ҳам онро идомаи жаргонҳое медонанд ки чанд соли пеш миёни ҷавонон маъмул шуд. як пурсиши мо ҳам дар миёни ҷавонон нишон дод ки ин ибораҳо аксаран дар муроҷиат ба духтарони ҷавон истифода мешавад. барои мисол, агар як ҷавоне мехоҳад мухотабаш аз ҷои нишасташ бархезад, аз ҳамин ибораи биги дега истифода мекунад. кумитаи забон ва истилоҳот мехоҳад монеи воридоти чунин либосҳо шавад, вале тоҷирон мегӯянд соҳибкорон вобаста ба талаботи бозор ва дархости харидорон чунин либосҳоро фармоиш додаву ба бозор ворид мекунанд. мурод, як тоҷири бозори корвон, гуфт ки либосҳо аз Чин, Қирғизистон ва Ӯзбекистон ворид карда мешаванд. ӯ гуфт, дар гузашта бо дархости харидорон пироҳан ва шими варзишӣ бо навиштаҷотҳои роғун Тоҷикистон душанбе ва ё бо тасвири парчаму нишонҳои миллӣ ворид карда мешуд. ин гуна ибораҳо миёни ҷавонони шаҳрнишин роиҷ буда дар рӯстоҳо нисбатан камтар дида мешавад. акбар, сокини Душанбе, ҳар рӯз даҳҳо бор ибораи биги дегаро аз дӯстонаш шунидааст. ба қавли ӯ, ҳатто чанд тан аз репсароҳо бо истифода аз ин жаргон реп хонданд. ба назари ин ҷавон, фурӯши чунин нимтанаҳо як кори маъмулӣ аст, зеро ба гуфтаи ӯ, таҷрибаҳо нишон медиҳад, вақте як жаргон зиёд муд мешавад, албатта ҷавонон мехоҳанд онро дар либосашон ҳам нависанд. забоншиносон мегӯянд, ин гуна жаргонҳо ё сленгҳо дар аксар забонҳои дунё мавҷуданд, аз ҷумла дар забони ҷавонон. зебунисо бобуалиева, забоншиноси тоҷики, истифодаи жаргонҳоро миёни ҷавонон таҳқиқ кардааст. мегӯяд, дар 20 соли ахир жаргон ё табирҳои аҷибу ғариб ба як бахши аслии суҳбати ҷавонони тоҷик табдил ёфтааст. дар 5 соли ахир таркибу маънии онҳо зишту дағалтар шудааст. кумитаи забон ва истилоҳот мегӯяд, ибораҳои бемаънӣ набояд дар либосҳо вуҷуд дошта бошад ва талоши барои монеъ шудан ба вориди либосҳо бо ибораи биги дега як талош барои покиза нигоҳ доштани забон аст.